маориф дар сиёсати давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва роҳбарияти хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази таваҷҷӯҳи доимӣ қарор дорад. ин соҳаи ҳаётан муҳим ҳамчун сутуни рушди иҷтимоӣ ва иқтисодии кишвар арзёбӣ шуда, таъмини фарогирии ҳамаҷонибаи қишрҳои гуногуни ҷомеа ба таҳсилот, аз ҷумла гурӯҳҳои ақаллияти қавмӣ, самти афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат муайян гардидааст. яке аз намунаҳои равшани татбиқи ин сиёсати фарогир ва инсонмеҳвар дар ноҳияи восеъ ба назар мерасад. дар ин ноҳия аз соли 2006 инҷониб гурӯҳи ақаллияти лулиён ба низоми таҳсилоти умумӣ ҷалб гардида, бо шароитҳои муносиби таълимӣ таъмин шудаанд. бо мақсади фароҳам овардани муҳити таълимии босифат ва мутобиқ ба талаботи замон барои кӯдакони лулӣ муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 68 бунёд гардидааст. айни ҳол дар ин муассиса 245 нафар хонанда дар ду баст бо таълиму тарбия фаро гирифта шудааст. дар тӯли фаъолияти омӯзгорӣ дар ин муассиса барои ман маълум гардид ки новобаста аз кадом табақаи ҷомеа будани инсон ҳамагӣ дар ҷодаи омӯзиш аз худ кардани илму дониш талош доранд. мисле ки имрӯз дар ин муассиса зиёда аз 240 нафар хонандагон аз қишри лӯитабори ҷомеа таҳсили илм доранд. онҳо хело ҳам фаъол ҳастанд. дар чорабиниҳои чӣ сатҳи ноҳия, чӣ сатҳи вилоят ширкати фаъол намекунанд. ҳатто ду нафар аз хонандагони мо соли гузашта дар яке аз фестивалҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ширкат варзиданд ва боиси сарфарозию ифтихори мо аҳли омӯзгорону хонандагон гардиданд. имрӯз робитаи волидон низ бо муассиса дар як сатҳи хуб қарор дорад ва дар он ҳар як ҷаласаву маҷлису ҷамъоматҳое ки мо ташкил мекунем омада ширкати фаъол намекунанд, бо мо дар пешравии фаъолияти муассиса дастгирии ҳукуматҳо менамоянд. дар алоҳидагӣ низ волидайн омада зуд зуд аз дарсҳои фарзандони худ бохабар мешаванд, аз ҷараёни таълиму тарбия низ воқиф мегарданд. дар муассиса беш аз 14 нафар омӯзгорон фаъолият доранд ки ҳамагӣ соҳиб таҷриба ҳастанд ва ҳар кадоме дар анамун самти фаъолияти худ як таҷрибаи хубу кофӣ доранд. номуфта намонад ки шогирдони муассиса дар озмуну олимпиадаҳо низ иштироки фаъолона мекунанд. бахусус хонандаи синфи 8 Умеди Субҳон дар озмуни фанӣ аз фани забони англисӣ иштироки фаъолона дошт. ҳамчунин омӯзгорон низ дар анамун самтҳои худ дар озмунҳо, дар чорабиниҳои сатҳи ноҳиявӣ ва вилоятӣ низ ширкати хуб доранд. боиси қайд аст ки хонандагони лулӣ дар баробари дигар ҳамсолони худ дар чорабиниҳои фарҳангӣ, озмунҳо ва олимпиадаҳои фанӣ фаъолона ширкат меварзанд. ин ҳамгироии босамар нишонаи равшани сиёсати инсондӯстона ва фарогири давлатии Тоҷикистон дар самти таъмини баробарии имкониятҳо дар соҳаи маориф мебошад. миннатдории хешро ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки нисбати мо насли наврас ғамхориву таваҷҷӯҳи хоса дорад. муассисаи мо маҳз зери сиёсати пешвои миллат бунёд ёфтааст ки имрӯзҳо мо таҳсили илм дорем. ман тӯли 8 сол аст ки дар ин муассиса мехонам ва ман омӯзгорони бо таҷриба дарс медиҳам. ман дар озмуни олимпиадаҳо иштироки фаъолона дорам. шукронаи сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат ки мо аз таҳсил дур намондем. муносибати волидони лулӣ бо маъмурияти муассиса ва омӯзгорон дар сатҳи хуб қарор дошта. ин равобити созанда ба рушди тафаккури кӯдакон ва баланд гардидани сатҳи донишомӯзии онҳо таъсири мусбат мегузорад. ҳамзамон волидайн низ дарк намудаанд ки танҳо тавассути таҳсил фарзандонашон метавонанд дар ҷомеа мақому мартабаи муносибро касб намоянд. то соли 2006 то 91 дар мактаби фурӯза мерафтам. гоҳ пиёдаву гоҳ мошин қативу. ай 2006 хай ҷаноби олии ҳукумати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мактаб 4 сола буд. як чанд сол 4 сола шид мактаб. баъд айву 6 солаш карданд. баъд айву ина имсол 10 солаш карданд, 2 сол шид. ина гӯё ки 20 сола қадам мондест дар ин мактаб. ина 235 нафар талабо хондестанд. мактаби мо дар пеши хонаҳошон як қадам ро
شب نخونن سحری میآیند یک قدم رو میروند. خیلی اینا مکتبی آباد اینا نوسای ما اولی نوسای ما دتش اولی 5 ساله هست که خودم برده ماندگیم تا مکتبی هست اینا صنف یک میخونن. خیلی جون هر کس در تمام همه ریسپوبلیکای تاجیکستان اولادای ما هستند. نه که این خیل مکتب خود در یگان جا نیست، در یگان، نه در کلخساباد، نه در استار، نه در وحدت، نه در جامعه، نه یاوان، یگان جا نیست. فقط مکتبی 10 ساله در ما خود نه بچک اینه چیده اشتراک کرده صبح داناگیدن رو به بچه اشتراک کرده. боиси зикр аст ки имрӯз лӯлиён на танҳо дар мактаб балки дар ҳаёти иҷтимоии ноҳия низ фаъол мебошанд. ҷалби ҷавонони онҳо ба хизмати ҳарбӣ, иштироки волидайн дар корҳои ҷамъиятӣ ва ташаббусҳои маҳаллӣ нишон медиҳад ки ин табақаи аҳолӣ низ ҳисси баланди ватандӯстӣ ва масъулияти шаҳрвандӣ доранд. хонандагон дар басти якум ва дуюм иштироки хуб доранд, яъне бо сари либоси мактабӣ дуи моҳ ба дарс меоянд. хоб омӯзгорони ҷавоне ки дар ин муассиса дарс мегӯянд, яъне бо тайёрии хуб ҳаррӯза бо тайёрии хуб меоянд ва аз тарафи ҷонишини илмии ин муассиса яъне дарсҳои онҳо тайёрии онҳо санҷида мешавад. сатҳи сифати дониши хонандагон қаноатбахш мебошад. ҳар чорабиниҳое ки дар муассиса аз рӯи нақша ҳаст ва аз рӯи нақшаи шӯъбаи маорифи ноҳияи восеъ, хоб хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 68 ҳамчун лӯлиён дар ин чорабиниҳо фаъолияти хуб доранд. дар ҳама масалан дар гузаронидани рӯзҳои фаннӣ, аз фанни забонадабиёт, аз фанҳои табиатшиносӣ, дар ин чорабиниҳо ҳам дар ноҳия ва ҳам дар сатҳи вилоят иштироки хуб мекунанд. ин таҷриба ки дар ноҳияи восеъ ба амал бароварда шудааст метавонад ҳамчун намунаи муваффақ ва ибратбахш барои дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ хизмат кунад. зеро фароҳам овардани баробарии имкониятҳо дар соҳаи маориф на танҳо иҷрои сиёсати давлатӣ, балки заминаи муҳими таъмини адолати иҷтимоӣ ва таҳкими ваҳдати миллӣ ба ҳисоб меравад.